ҳанӯз он қисса ёдам аст ки падар дастонашро рӯи китфони писар мегузораду мепурсад ки бачаам манзур астам ё ту? кипаи ҳам писар мегуфт манзур астам. вақте падар дастони худро аз китфони писар мегираду равон мешаваду боз мегӯяд як бор дига пурсам бачаам манзур астам ё ту? ҳамон замон писар мегӯяд шумо зур астед падар. падар ҳайрон мешавад, дар тааҷҷуб мепурсад чаро чунин нагуфтӣ? чанд лаҳза пеш мегӯяд то он даме ки дасти шумо дар китфи ман буд ман зурам. вақте дасти худро гирифтед ман бе шумо ҳеҷ ҳастам. дуюм бузургҳо мегуфтанд ки падар ба монанди дарахти чанор аст, гарчанде мева намедиҳад, аммо соягиаш як умр бас аст. падар раҳбар, падар сарвар, падар тақдирҷунбон аст. тасодуф мо ба як мактаб ворид шудем ва як хостем як санҷиши хурдака ки аз мактаббачаҳо гузаронем. дар дохили тамошобинон хело кам ҳастанд нафарое ки дар ҳақиқат ошкоро наметавонанд гӯянд ки падар, ман шуморо дӯст медорам, ё модар. шахсан ман ҳам наметавонам ки рӯ ба рӯ истода гӯям падар, ман шуморо дӯст медорам ё ман шуморо нағз мебинам. бениҳоят душвор аст, бениҳоят. хостем ҳаминро аз кӯдакон пурсон мешавем ва биёед натиҷаашро якҷоя тамошо мекунем. Salom dedojon. Man shumora do'st medoram. Ilohim sog'lom shiving. Man maktabamda. dedojon boyabu man shumora do'st medoram. Rahmat bacham piyamona. Alo dedojon. Man shumora do'st medoram. Oy joni dede, hatta pol bozarsan. Dede qanatu? Durustmi? Maktabot nozli. Ha, baraka yo'g'oy taqdir ma'lumotga chiqish. mayli. Qizimon inshaalloh. Assalamu Aleyküm assalam. Kimsiniz? خطا فرمودگی بخشیش. Salom dedojon. Aleyküm Man shumora do'st medoram. dedojon salva bro'y ilohi umid daro beni Assalamualaikum dedojon. assalam. Man shumora do'st medoram. Shuma kujо? Assalamualaikum. Alo. Alo. Kim? Mabsento. Shukrujon hatmi? İnci? Shu yerda bacham? man do'st medoram man do'st medoram Tinchmi? Nega bacham?
نیام ما شما رو دوست می‌دارم. بچه‌ها منم کیه؟ لون دکتر دارن که نزدم. گامی. سلام دکتر جان. الو. کجا؟ من شما رو دوست می‌دارم. سلام برای لایی. ساله شما؟ آره شما. من شما رو لفت می‌بینم. منم که شده بچه‌ها. های. خیلی بچه‌ها. آسما داماد موی ناز ببینم. بله بچه‌ها منم ببینم. صدا جان ما شما کم در ناز ببینم. ростӣ дигар кӯдакҳо гап зада натавонистанд. ҳама ба эҳсосот дода шуданд, ҳама оби чашм карданд, ҳама падарро ёд кард. дар ҳамин ҷо барнома ба анҷом мерасад. падарони худро дӯст доред, падарони худро эҳтиром кунед. агар хоҳед қадри падарро бифаҳмед, равед аз ягон бепадар пурсед ки ба шумо чӣ мегӯяд. то барномаҳои дигар, худоҳофиз.